бародари азиз, бародари тоҷик, ман чанд қадар шуд дар ҳамин ютуб ҳастам. Ягон миллати Доғистона ё Чеченистона ё Азарбайҷона ё Армянаша мақсад ягон бор надидам ки биромада гуфта бошанд ки ту шаҳвар мекунӣ барои мақсад миллати мисол Армян ё Озарбайҷон ё нагуфт намекунанд ҳамин корҳои мақсад ғалата. Фақат ҳамин гуҷо тоҷику ӯзбек мақсад мебуранд худшона мақсад шарманда мекунанд. шумо миллата мақсад тоҷикат намешиносед, мақсад баъзе духтароам намедонанд, мисол духтарои ёш маълумот надоранд аз мақсад тоҷик ки аст, тарихи тоҷика намедонанд. Вышли бы замуж за таджика? Да. Не, почему сразу да, подумайте? Да, я люблю вас. Я не таджик. Ну, в смысле, их хорошо. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуридинов аз канали Фикри шумо. дӯстони азиз, хеле ки шумо дидед дар ин навор як бародари ӯзбек мақсад савол медиҳад барои духтарои рус ки шаҳвар мекунӣ ба тоҷик. вай духтар мегӯяд ки ман шаҳвар мекунам ва баъдан ин ӯзбек боз савол медиҳад ки ту метавонӣ мақсад шарм накарда гап занӣ, мақсад метавонӣ ки негӯӣ. ман ӯзбек мегӯяд метавонӣ ки ту негӯӣ. ту биромадӣ ки вопрос дават кунӣ, мақсад минени духтарои фаҳмӣ ки мебуроянд шаҳвар барои тоҷик, мақсад миллати тоҷик, ва баъдан мегӯӣ ки ман ӯзбек ҳастам, ту метавонӣ ки гӯӣ ки не бародар. вообще кори ту дуруст нест бародари азиз. ӯзбек ҳам одам, тоҷик ҳам одам, дигар миллатҳоям мақсад намерасам одам ҳастанд, ҳама мо фарзанди одам ҳастем. барои чӣ мақсад ҳамун духтар намехоҳад, мумкин ки дар публика намехоҳад ҷавоб додан ки вай ба кадом миллат шаҳвар баромаданист. ва баъзешон не мегӯянд ва ростӣ бисёр бародаро ба ман ҳамин хел наворҳои равон мекунанд ки бародар як чӣ гӯед мақсад нисбати ҳамин навор. бародари азиз, бародари тоҷик, шумо як бовар кунед баъзе бачаҳои ёш намефаҳмед ин чиза, мақсад медуред дастгирӣ мекунед, лайк мемонед ҳамин наворҳоя. тоҷик ҳаст ки бародари азиз кати Путин шида чой мехӯранд. тоҷико ҳастанд ки бародари азиз ҷӯи азил не, тоҷико ҳастанд ки бовар кунед задагиян мақсад духтари мисол дигар миллата, мисол тоҷики худмон, духтари тоҷики худмонда мақсад розӣ ҳастанд. бисёр бародаро ҳастанд ки намехоҳанд мақсад ҳамсари рус дошта бошанд. ва ин ки мебурад савол медиҳад ки тоҷик ба мебурои шаҳва. тоҷик ягон урод ё ягон миллати мақсад бетариху бе ягон чиз аст ё мақсад ӯзбекам. ӯзбекҳо ҳастанд ки бародаро ёру рафиқои ман ҳастанд, хеле инсонҳои хуб ҳастанд. ӯзбекҳо ҳам низ ҳастанд ки бо мақсад одамои мансабдор шита чой мехӯранд, шита ҳамсӯҳбат ҳастанд. ман ягон миллатро мақсад пас заданӣ нестам. бародари ӯзбек, ман намедонам чӣ ном дорӣ, ин корҳоят хато аст бародар. баъзе бародарои тоҷики худмонам мебуранд ҳамин корҳоя мекунанд. видиш замуж за таджика. таҷик ягон шумо дар ҷои масхарае мақсад миллат. ту буро гап зан ки я таҷик, например, ту видиш за меня замуж. тамом ҳамин саволате. ту дигар вес миллата гирифта ту видиш за таҷика ё видиш за мусулмана. ва ё мақсад маълумот баъзешон ҳаст ки маълумот надоранд, намедонанд ки тоҷик, мисол тарихи тоҷика намедонанд, тарихи мусулмона намедонанд. баъзеш метарсад ки мақсад дини ислом мақсад ягон дини ягон ман намедонам, баъзешон метарсанд, маълумот надоранд, барои чи ки правилни Путини ислам мақсад дини ислом, мебинем ислом ин пок аст. бародари азиз, ман дар бораи дин гап заданӣ нестам, барои чи ки таълими мақсад динӣ пурра надорам, ки метарсам ки хато мекунам. мисол барои ҳавай ҳамчун медонам ки дини мубини ислом ин дини пок аст, дини покизаст, мақсад роҳи ҳақ аст. баъзешон духтаро намедонанд, дар ин маълумот надоранд. ино мебуроянд дар публика сиёмка мекунанд ва мепурсанд ки мебурои тоҷик ба. ва духтари бечора савол дар ҷавоб медиҳад ки ҳама мебуроям, ва мегӯяд ки ман ӯзбек ҳастам, ту метавонӣ ки гӯӣ ки на. вай духтар ба русӣ мегӯяд ки ман мақсад миллат важна нест, кадом миллатай мебуроям, мақсад мегӯяд. ва баъд мегӯяд ки ту баъд религияша мақсад принимат мекунӣ, мақсад исломо мегӯяд. вай барои любви шуда, барои ишқу ошиқӣ шуда мақсад
принимат намекунад ки религия бояд дар таҳти дил ислома мақсад ина омӯзед бояд принимат кунед саволҳои мақсад нотуғрӣ бемантиқ рости агар ягон бародаре ки мақсад ба русӣ хушлу гап задан метонед гиред перевод кунед мумкин он бародар рас бурмад тоҷикоя мақсад савол дода истодааст ки тоҷикба мебурои рас тоҷикия медонад ман бародарои ӯзбекам мақсад ҳурмат мекунам мисол ҳастам ёру рафиқом дар бораи ӯзбекоам мисол ҳамихе видео кардаги аст бародар хеле бародари ёш аст мумкин оли надонад бисёр бародаро мақсад маъқул нашуд ман ба мисол роӣ кардам лишна манам ба мнени манам ба ҳамин кор маъқул не беғарзи ин касталом ӯзбекистонам кардаги аст ҳамин кора барои просмотру барои лайку барои як чиз шуда общи миллата мақсад як публика бароварда мақсад баъзе духтаро розӣ нестанд мисол дар публика гап задан ки ман ки ба мебурам кадом миллат ва кадом не барои ай бародарои азиз агар ягон хатогӣ шуда бошад бахшиш наворо ҳам падлиса кунед ҳамон бародар фаҳмад бинад хатогиашро ислоҳ кунад боқӣ дар амони алло бошед салому алайкум